Ассалому алейкум. Апа охари азиз меҳрубон, ҳама каса сӯзен хубен, духтарои хушрӯ. Анака имрӯз ман барои шумо нишон медиҳам ана чӣ гуна коллаж сохтан. Иҷа корзинаи мо ҳай. Ҳамаи борое ки мақсад мо бояд ки коллаж бисозем, корзинада уже мо добавит кардагем. Нигоҳ кунед. 1607 рубл. И нархи мегем ки ҳамаи ҳамин борои заказ кардаги мо ҳай. Обязательно пули доставкаша 149 рубл ваям қуш мекунем. Анака чӣ кор мекунем? Ҳар як ҳамин маҳсулот омада инамхе дар болои ҳамо вай бизанӣ нимхе мезанӣ меброя скриншот мекунем. Ҳамаша скриншот мекунем. Так. Ма чиқа ҳамин гела нағз мебинем, гелоро вибр кардам. Беҳад гелои хушрӯан. Ай рӯзе ки ман мира видео кардам, беҳад заказаш бисёрай. Як гала заказ кардагиан, бовар мекунед? Пас янем чӣ видеое кунам, ай рӯи видеом конкретни заказ мебиёяма. Вақте ки бигем видеои ирсӣ мемонам, аҳамият намедиҳанд. Тамошобинони ма ҳамин точки хидмон каси омӯхта шудагианд. ҳамаша скрин мекунем. иҷа сохранитам дора мешава, ки ҳамин сурата сохранит кунед. Ман дар скрин прошия сохранит мекунам, яхи вақте тиш пайдо мешава, тиш пайдо намешава. ё ки гирдишда полоск пайдо мешава, обрезат куниш қин мешава. Так, ҳамаша скрин кардем. Анака мерем галерея. Так, чӣ кор мекунем галереяда? Ҳамаша обрезка мекунем. хушрӯ карда обрезка мекунем. Чанд қай ки метавонем обрезкаш кунем. сохранит. Якташ тайёр, диҳамаш. Ручкачара мечиқем. айфонда бо осонтаре. Ман просто айфонам дар приложениеро надоштам. Сразу вақте ки скрин мекунӣ, ҳамҷо сразу обрезкашам мекунӣ айфонда. сохранит. ҳамаша намехе мекунем. барои ки вақти шуморо ман ҳамаша нагирам, стоп мекунам, ҳамаша обрезка мекунам. Намехе бо продолжить мекунем. ина духтаро ҳамаша обрезка кардам. Анака мерем ина программае ки молдивна истагику, анамия ҳаматон скачат кунем духтаро. Так, имрӯз ман якта коллаж сохтагӣ будам. Анами хедро омадаен дронош анам хали меброя коллаж медроем. Диемгиш. Якм не диемги не свободный стиль медроем. Свободный стиль. Анака чизои обрезка кардаги мона вибр мекунем. Ина меёҳанд. 1 2 3 4 5 6 7 галочкаро мечиқем. ҳамаш дар инами ҷан духтаро. ден ҳама розимо як пара мемонема ба ихтиёри худмон мо ҳамёра чӣ хеле ки хоҳем сабиратҷон мекунем. диден? Так. нигоҳ кунед анака. дами болош мечиқе қати даст мегем ки чӣ кадом сине буфора тавуш метӣ. кӯшиш мекунем як размер қати хушрӯвак шика ҷалатар омада. Так. нам хеле рост мекунем. ҳатто мекунанд духтаро. намегум коллажҳои безеб мекунанд. хушрӯ мекунанд. просто медонед чӣ кор мекунанд. на коллажшон нарх дора, на баллаш наистагиай, на скидкаш наистагиай. Просто бо ҳами музикаш мемонанд ку. бовар кунед ҳам хеле безеб мешава. коллажа нахӯ музика монӣ. ина шайча мемонем. аяташ ма дата гирифтагӣ будам. озивайшам дабайт мекунем. ози метроем мебинем кадомаш буд. роти ҳамаша хушрӯ кардам. хушрӯшон кунема. ана ягон ҷои қиндиш надора. бовар кунед. ман худам роҳат мекунам ҳамин коллажсозӣ. так, анака мерем корзинаки кадоми ҳамияте меёрама дата кардагӣ буда. так, инаҳа. инами гелҷадуш ананас илайма ма дата кардагиам. анака чӣ хеда байт мекунем. ҳозир майрай моломонам. так. дар болои инамия паракш мечиқем. дар болои якта ҳамин коллажак меброя альбом медроем. так, иҷа медроем. 1 тайми ма бо дабавит мекунам.
ана духтаро нигоҳ кунед. Ана чӣ кор мекунем дальше? Дальше мо бояд фони ҳамира сафед кунем. Фонша. Так. Инами клеткада мечиқем, ами клеткара фон мебурем, инаҳа фонаш. Чӣ хеле ки хоҳем шумо интихоб мекунед, ин дар дасти худона. Ина нигоҳ кунед. Кабуд хоҳем, чӣ хеле ки хоҳем мекунед, ки мада сафед махкула. Диден? Ягон ҷош маълум нест, ки ҳамин чизои моро мо скринкада мақсад брида овардаем. Диден? Чӣ хел хушрӯй. Ана ки мо артикулошона менависем. Мерем корзина. Корзина мерем. Якум мода ин арбузния. Дар сурати мо якум арбузния мекубем, айҷа арбузный. Ина. Артикулош дар инамҷа настеки. 2875. Так. 2875. Возьмем аввал. Ами 2875 буда. 2875. Я будь кабнем хатуна нест. Не. Мешама рангша кам тараб дигар кунам. Рангша. Ина. Арбуза бояд монума. Ина арбуз. Ана. 2875. Дальше. Даемаш гель для душ, липовый цвет. Липовый цвет ча мекубем. Ина. Десат 0C. Текст. Десат 0C. Галочкаи болора мечиқем. Регулировка мекунем. Так. Ва я бурдем ақиб. Так, чӣ хел шуд? 200 дальше мерем. Ананас. Барои вақти шуморо нагирифтан ман ҳамаша бумонам, бо дальша нишон тима. Агар ма будое ки духтаро инама ҳамаша мондам, ма будое ки мақсад ина оз мактаби мисол биёрума, инами каҷала ҳая. Мо инае ки гирдак дора болошку, поёнаш хатаки ростак дора. Ира ма потаҳ бурдум чи? Ҳа. Ҳамира мо дар болош мечиқем. Масалан, инами ҳози камтар каҷи истодагиай. Так. камтар каҷ истодагиай ҳамин якамо мечиқем, рост мешавад. Диден чӣ хел рост шуд? Ана ки мо бояд ки камтар поён биёр. Ана ки дальше мо бояд ки коллажмона хушрӯ кунем. Менависем ака. Ана ки менависем. Дар инҷа ма аввал ира вибр мекунам. Так. Шок. Цена. Ана охиронангиай ку ана вай вибр мекунем. Ини хеле якш мемонем. Ина дида чӣ хел хушрӯ шуд. Шок цена. Так, назад мекунем. Ой, кучуш. Шок. Цена. Як ябро нақша мози бинависам. Мебинем мози нархш чанд шуд. 1607 рубл плюс 149. 1000. Так. 700. 1756 мешавад. Так, мерем инҷа. 1756 ре нуқта. Ана ки ира интихоб мекунем. Галочкаро медиқем. Ана мечада бояд ки мо ира бумонем. Шок цена. Теперь мо бояд балша бумонем. Мерем корзина. 16.77 балш. 16.77 б. Тамом, точка. Галочка. Ира майда чакадай ничада мемонем. Да барш. Шок ценамона метонем калонтарш кунем. Так. Ана. Ана ки бо менависем. Акция. Так, галочка. Ираҳо инаиҷа меёрем. Ана ки минуси 26% кати ма ҳисоб кардам. Так, 26% иша. Вроде нормально. Ина. Диден, духтаро? Ана ки мо метонем ки ҳамин нархи каталогшам бинависем, неким барои
статусомон аҷоиботай 26% скидка ё ки новичокое ки ҳисоб мекунанд ки аввал қимат мебарем ва 26% мақсад выгоднитар буда чамай 20% аҷоибот мешава аҷоибот метунен иамаш мудам мисол овардам 20% скидка ки тикнем 26% ҳеҷ кас шумо як каш талкаш намекунад правилаи компанияи фаберлика публично ҳама ҷода мегӯянд духтарои азиз мо ҳамамон коргарои компания официални пули налог миспорем ва вазифаи мо продукциямонро реклама кардан правилаҳои кора ба дигарҳо фаҳмондан натарсин 26% гуфтем моро фалон кор мекунад ҳеҷ кор намекунад инамаш мо ҷавобгар дар кори шумо марҳамат бигирен инам хеле клиентотонда нишон битсене кин айрӯи правила шумо ҳақ дар дасти шумо ҳай вақте ки ягон кас регистратсия шудагӣ нест дар компанияи фаберлик байда мақсад чӣ хеле ки кадоме фурӯхта метавонад марҳамат ошушава некин ин правилаи компания кадоме регистратсия мешава 50 балл мекунад следующий каталог ва 26% скидка мебиёяд маҳсулотош анамия бояд ҳамаи шумо будонен новичокои азиз анака чӣ кор мекунем так сохранить не поёни поёнда стандартные ина коллажи мо тайёр тамом галерея мерем ана коллажи мо коллажаки ҳар ҳои зирак мо кати шумо сохтемаш ина миёй